Гапа гӯш кун, барои чӣ ман тра бангид гуфтам? Ман тра бангид гуфтам? Ма қати занат кашидам банга. Аз занат кашидам банга. Ту фикрам хонаи моро накардӣ? Ку ма банг мезанам, дандони мара бикаса. Зира би, гӯш кун. Гап гап назан. Ту Муҳаммад Иқбол. Ана хел. Тоқа. Ту мана чӣ ёрдам карда, ами ёрдами кардагита бугу, халос. Дод наза, синима. Дод наза. Чӣ дод мезанӣ, касалӣ? Чӣ дод мезанӣ, синима? Ёрдам карде, Ҷамшедҷон, шумо маро чӣ ёрдам карде? Ами хел. Ақ Ҷамшедҷон мегӯй. Ором. Ами хел. Эҳтиёт мекунӣ, аҷаси гап занӣ та. Пат-пат зиёдӣ намекунӣ. Гап за, гап за. Чӣ ёрдам кай мана? Ана хел. Ана хел. Стоп. Гап намезанӣ. Вақти гап та задӣ, гӯш мекунам. Гап задам, гӯш мекунӣ. Пат-пат намекунӣ. Ма та бо мегум, бо дар кер задагӣ баъди ҳами гол. Медонӣ? Дар байни мардум мегум. Ҳақорат накун, ту мана чӣ ёрдам кардай? Фаҳмида ки никто будан та. Ана гӯш мекунем, сари хизматҳои ман мерава гап. Гап за. Вақте ки хаб ку, охи, э касалӣ, хаб ку. Худо ҷазират кардан, рехти Англия рафтӣ, Парвардигор ҳам ҷам Тоҷикистон. Мерем да ошам, ту гап за, оли гап за. Чӣ хизматун кай? Гап за, бангӣ, гап за. Э, гап тра гойда буданат. Хизматота бугу, э лаънатӣ, гап за, хизматота бугу. Лаъна.